буд набуд як рӯбоҳи хидматгори шер буд. Рӯбоҳ пасмондаҳои саидҳои шеру хӯрда бо дили хӯрраму хотири ҷамъ зиндагӣ мекард. Не, дурӯғ шуд. Рӯбоҳ ба зӯрию тавоноии шер ҳасад бурда, аз дил мегузаронд ки чаро ӯ ба мисли шер зур несту наметавонад бо як ҳамла сайд бигираду пора кунад ва бихӯрад. рӯзе рӯбоҳ ба шер гуфт: эй подшоҳи ҷонварон, эй паҳлавони паҳлавонон, камина хушбахтам ки хидмати шуморо адо мекунам. лекин 100 бор хушбахттар мешудам, агар шумо маро ҳамроҳатон ба сайдгоҳатон мебурдед, то бубинам ки аз тарафи шумо чӣ ҳунари ҳайратангезу ҳаяҷоновар зоҳир мешавад. ин суханҳо ба шер маъқул шуд ва рӯзе рӯбоҳро ба шикоргоҳи худ бурд. онҳо рафтанд ва ба як теппае расиданд. шер ба рӯбоҳ супориш дод: ку рӯбоҳ, ба болои теппа баромада бин, ягон ҷондор менамояд, фармуд шер. рӯбоҳ ба болои теппа баромада 4 тарафро аз назар гузаронд. галаи тойчаи байталро мебинам, гуфт рӯбоҳ. чӣ хуб, аҷаб шикори хубе мешавад, хурсанд шуд шер ва омодаи ҳамла шудан аз рӯбоҳ пурсид. алҳол чашмони ман чӣ хел метобанд? фармуд шер. суб сурх, ҷавоб дод рӯбоҳ. ёли ман баланд шуд? пурсид шер. бале, сиқ шуд, ҷавоб дод рӯбоҳ. думам чӣ? думатон қамчин бар ин сахту таранг шудааст, ҷавоб дод рӯбоҳ. шер ин вақт ба галаи аспҳо ҳамла карда як тойчаро зери по карду сарашро тоб дод. гала рамида рӯ ба сӯи гурез гирифт. рӯбоҳ лабашро лесида мегашт. хуш, рӯбоҳ, ҳунари маро дидӣ? пурсид шер. дидам, офарин ба шумо, гуфт рӯбоҳ ва аз дил гузаронд. шикор он қадар ҳам душворе набудааст. рӯзе рӯбоҳ аз шер иҷозат гирифта ба шикоргоҳи шер рафт. мерафт ки аз пешаш харгӯш баромад. эй харгӯш, аз паси ман биё, ба ман хидмат кун. ман шикор мекунам, ту бошад пасмондаҳои маро мехӯрӣ ва аз ғами хӯрокёбӣ халос меёбӣ, гуфт рӯбоҳ. кошки ҳамин тавр бошад, 3 рӯз чизе ба даҳон нагирифтаам, гуфт харгӯш. онҳо рафтанд ва ба ҳамон теппа расиданд. рӯбоҳ ба харгӯш фармуд: ку харгӯш, ба болои теппа баромада бин, ягон ҷондоре менамояд. харгӯш ба болои теппа баромада ба ин тарафу ба он тараф чашм духта гуфт: галаи байталро мебинам. рӯбоҳ омодаи ҳамла шуда аз харгӯш пурсид: ку харгӯш, бубин, чашмонам субсурх шудаанд? пурсид рӯбоҳ. не, сурх нашудаанд, ҷавоб дод харгӯш. бигӯй сурх шудаанд, фарёд зад рӯбоҳ. акнун бубин ки мӯи гарданам сиқ шудааст? пурсид рӯбоҳ. не, сиқ нашудааст, гуфт харгӯш. канӣ бубин, думам таранг шудааст? не, кату овезон, ҷавоб дод харгӯш. қамчин бар ин сахту таранг шудааст бигӯй, фарёд зад рӯбоҳ ва ҳамон замон ба як тойчае ҳамла овард. модари тойча ин ҳолро дида бо суръат омаду рӯбоҳро зери пояш гирифт. аз зарби сумҳои ӯ
сари рӯбоҳ маҷақ шуду чашмонашро хун гирифт. ана акнун чашмонатон суб сурх шудаанд, гуфт харгӯш. рӯбоҳ ҷон дода ба зур нафас мекашиду мӯи гарданаш сих шуда буд. ана акнун мӯи гарданат сих шудааст, гуфт харгӯш. рӯбоҳ ҷон дод, аммо маълум нашуд ки ҳунари шерро фаҳмида ҷон дод ё нафаҳмида. дӯструякони ширин, ин буд афсонаи рӯбоҳи саёд. хайр.